Угрожать мекунанд, чӣ мегӯянд, чӣ мегӯянд, хел мекунанд, хай мегурезанд, мераванд. Одамои донишмандтарине, ки барои Тоҷикистон уно заруранд, онҳоро роҳ наметиҳанд дар ягон корхона кор кардан. Онҳоро ҳам ҳатто гӯш намекунанд. Барои ҳамин ҳар кас фикри дархости худаш мегӯяд, баъд онҳоро душмани миллат эълон мекунанд, мегурезанд, мераванд. Замин дар дасти деҳқон нест, корхона дар дасти коргар нест, вазорат дар дасти сосмандову коргарое ки аз уҳдаи вазифа мебароянд, нест. Во грезаанд, маҷбур шудаган давлати худшон берун баромада. Масалан, ба ман ягон чиз агар маъқул набошад, ман муроҷиат мекунам. Он кас, касе ки муроҷиати манам низ қабул накард, дар ин давлати худат мисли бегона мешавӣ. Вақте ки туро муроҷиати туро қабул намекунанд, баъд маҷбур мешаванд, ки гуреза шуда раванд. Вазъият надоранд, ягон вазъият надоранд, мераванд ясен дига зиндагишона тинч карданд. Хай, гуреза шуд, вай маҷбур шуд, мумкин гуреза шуд, рафт. Хай, бояд ки бо хай илоҷаш бошад, агар гардонда биёранд бо давлати худомон. Ба фикри ман ҳамин.